ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи тиловати ахборро бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. имрӯз суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев баргузор гардид. дар ҷараёни суҳбат сарони давлатҳо раванди рушди вазъият дар Қазоқистонро баррасӣ намуданд. муҳтарам Қосим Жомарт Токаев ба пешвои миллат дар бораи андешидани тадбирҳои амалӣ бо мақсади таҳти назорат гирифтани вазъият, барқарор намудани сулҳу оромӣ ва ҳамзамон ҳадафҳои ниҳоии саркардагони рӯйдодҳои фоҷеабор ҷиҳати ғасби ҳокимият дар кишвар ба таври муфассал маълумот доданд. дар ин зимн президенти ҷумҳурии Қазоқистон ба сарвари давлати мо ва кулли мардуми Тоҷикистон барои дастгирӣ ва ирсоли ҳайати маҳдуди низомиёни ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қазоқистон дар қатори нерӯҳои муттаҳидаи сулҳофари созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ барои мусоидат ба ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ ва таъмини субот изҳори сипос намуданд. имрӯз миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Саид Иброҳим Раисӣ ба муносибати 30-мин солгарди барпо намудани робитаҳои дипломатии ду кишвар мубодилаи барқияҳои табрикӣ сурат гирифт. дар барқияи табрикии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони раиси ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Саид Иброҳим Раисӣ омадааст. ҷаноби олӣ муҳтарам раис, лутфан табрикоти самимӣ ва таманниёти неки инҷониб ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ба муносибати рӯйдоди хотирмон барои мардумони ду кишвар, сисолагии барқарор намудани робитаҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Исломии Эрон бипазиред. кишварҳои мо таи ин давра бо мақсади дастрасӣ ба сатҳи баланди муносибатҳои созанда, дарёфти роҳҳои нави таҳкими ҳамкориҳои фарогир ва таъмини дурнамои самараноки густариши онҳо мунтазам тадбирҳои амалӣ андешиданд ва мо идомаи талошҳои ду кишварро дар ин ҷода муҳим арзёбӣ мекунем. Тоҷикистон ҳамвора ҷонибдори тавсеяи рӯзафзуни робитаҳои гуногунарсаи кишварҳоямон дар рӯҳияи ҳусни тафоҳум, ҳамёрӣ ва эътимод, коркарду татбиқи тарҳу барномаҳо ва чораҳои созгор барои дастрасӣ ба ин ҳадафҳо мебошад. итминон дорем ки бо азми қавӣ ва ҷидду ҷаҳди содиқонаву якҷояи ҷонибҳо мо метавонем муносибатҳои ду кишвари дорои муштаракоти таърихӣ ва фарҳангиро бо натиҷаҳои бештар назаррас ва ҷавобгӯи манфиатҳои волои мардумонамон ғанӣ гардонем. умедворам ки ин соли ҷашнӣ бо дастовардҳои навини худ муносибатҳои ду кишвари дӯсту бародарро рангин хоҳад кард. бо таҷдиди табрикоти хеш ба ҷаноби олӣ аз даргоҳи худованд сиҳатмандии комилу комёбиҳо ва ба мардуми дӯсти Эрон сулҳу субот, некуаҳволӣ ва шукуфоӣ беш аз пеш хоҳонам. дар барқияи табрикии раиси ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Саид Иброҳим Раисӣ ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта шудааст. салом алайкум. фаро расидани 30-мин солгарди барқарории робитаҳои дипломатии ҷумҳурии Исломии Эрон ва ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҷаноби олӣ ва мардуми кишваратон самимона табрик мегӯям. хушбахтона дар тӯли 3 даҳаи гузашта ду кишвар бо баҳрагирӣ аз муштаракоти амиқи таърихӣ, фарҳангӣ, тамаддунӣ ва забонӣ тавонистанд ба сатҳи бисёр болое аз муносибот дар арсаҳои дуҷониба, минтақавӣ ва байналмилалӣ даст ёбанд ки албатта бо дар назар гирифтани зарфиятҳои азими ду кишвар имкони боло бурдани сатҳи ҳамкориҳо махсусан дар бахшҳои иқтисодӣ ба нуқтаи матлуб вуҷуд дорад. дар ин росто бо таваҷҷӯҳ ба натиҷаҳои аввалин дидори расмии инҷониб аз кишвари зебои Тоҷикистон ду тараф
тавофуқ карданд ки заминаҳои лозим барои иртиқои сатҳи ҳамкориҳои иқтисодӣ дар барномаҳои кории муҳими масъулини дахлдор қарор гиранд ва фасли ҷадиде аз робитаҳои ҳамаҷониба бо пуштибонии эътимоди сиёсӣ шакл гирад. умедворам бо таваҷҷӯҳ ба азму иродаи сиёсии мавҷуд ва дар сояи талошҳои муштарак шоҳиди тавсеяи ҳамаҷонибаи робитаҳо дар ростои таъмини манфиатҳои мутақобили ду миллати Эрону Тоҷикистон бошем. аз худованди мутаол саломатӣ ва муваффақияти он ҷаноб, хонаводаи муҳтарам ва берӯзии мардуми азиз ва шарифи ҷумҳурии Тоҷикистонро орзу дорем. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. дар доираи дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи робитаҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди бонизоми соҳаи маориф солҳои соҳибистиқлолӣ тадриҷан таъмин гардида, маблағгузорӣ аз буҷети давлатӣ дар ин самт ҳамасола бештар мегардад. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид ки барои рушди минбаъдаи соҳаи маориф бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда тадбирҳои муассир амалӣ карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. барои дар амал татбиқ намудани нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон кормандони соҳаи маориф дар фаъолияти ҳаррӯзаи хеш бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ масъулиятшиносӣ зоҳир менамоянд. дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси олӣ президенти мамлакат дар қатори дигар соҳаҳо маорифро ҳамчун соҳаи калидӣ арзёбӣ карда таъкид намуданд ки ҷиҳати рушди он тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ гардида ҳамасола бо ин мақсад маоши вазифавии омӯзгорон ба маротиб баланд бардошта мешавад. аз 1 июли соли 2022 музди меҳнати кормандони соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла маориф 20% зиёд гардид ки ин ғамхории пешвои муаззами миллат мо кормандони соҳаро водор менамояд ки барои баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияи насли имрӯзу оянда сайъу талоши бештар намоем. бунёду ба истифода додани биноҳои нави муассисаҳои таълимӣ ва дар ин замина фароҳам сохтани шароити арзандаи таҳсил ҷиҳати донишандӯзии хонандагон имконияти бештаре ба вуҷуд омадааст. зимни ироаи паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид ки дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1,400,000 нафар хонанда сохта ба истифода дода шуд. амалӣ намудани ин тадбир қабл аз ҳама ба ҳалли тадриҷии мушкилоти норасоии ҷойнишин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мусоидат намуда ҷиҳати ба талаботи замони муосир мутобиқ гардондани раванди таълиму тарбия замина фароҳам меорад. тавре ки дар паёми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ таъкид гардид, бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад ва мутобиқ ба талаботи замон имрӯз дар баъзе аз муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе низоми электронӣ яъне журнали электронӣ баро монда шудааст ки волидайни хонандагон мунтазам аз баҳои гирифтаи хонанда бохабар мешавад. дар иртибот ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ сохтани шароити таҳсил замони соҳибистиқлолӣ дар кишвар 173 муассисаи таълимии типи нав, литсей, гимназия, мактаби президентӣ, мактаби байналмилалӣ ва муассисаҳои таълимӣ барои хонандагони болоёхат, инчунин 196 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва умумии хусусӣ бунёд гардида ба истифода дода шудааст. дар доираи фархор бо мақсади татбиқи нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. гузориши Саид Ҷаъфари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид доштанд ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз 11 миллиард сомонӣ соли 1992 дар соли 2021 ба 40 миллиард сомонӣ расонида шуд ки ин нишондод қариб 4 баробар афзоиш ёфтааст. барои оқилонаи самаранок истифода бурдани ҳар як қида замини корам, таъмини амнияти озуқаворӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ, мусоидат ба пешрафти вазъи иқтисодӣ ва татбиқи ҳадафу нишондодҳои паём дар ноҳияи фархор бо ибтикори мақомоти иҷрокунандаи давлатӣ дар ҳар як деҳот оид ба шаҳру тавзеъи нуқтаҳои муҳими паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сокинон мулоқот доир гардид. дар ин тадбир ҳозирин оид ба дастоварди солҳои соҳибистиқлолӣ, дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ, рушду тараққӣ додани шаҳру деҳоти кишвар, пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ, бунёди иншооти нави истеҳсолӣ, сохтмони муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, фарҳанг, варзиш,
و دیگر بخش‌های خوجگی خلق برآمد کرده ابراز داشتند که در این دوره در ناحیه فرخار نیز با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و سهم صاحبکاران برای رشد و پیشرفت ساحه‌های اتان مهم جامعه کارهای زیادی عملی کرده شد و این روند امروزها نیز با مرام جریان داشته در ساحه‌های معارف، تندرستی و جهت اجرای هدف چهارم ملی صنعتی کنونی با صورت کشور عین زمان در ناحیه انشاءات نو بنیاد می‌گردد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان در پیامشان تاکید داشتند که در 5 سال آینده یعنی تا سال 2026 ساختمان و تجدید راه ماشینگرد گلستان فرخار، جلالالدین بلخی قبادیان شهر توس، دنغره گلستان کلاب، روشان خاروق کلمه، خوجند کانی بادام و خوجند اشت آغاز می‌گردد. ساکنان ناحیه فرخار این اقدام حکومت جمهوری تاجیکستان شخصا پیشوای ملت را جهت تجدید و نوسازی راه‌ها، اعلان شدن سال‌های رشد صنعت و تهیه نقشه چهاربینی‌ها برای استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را آغاز مرحله نوی کارهای سازندگی در کشور ارزیابی کرده ابراز داشتند که جهت تطبیق نشاندادهای پیام در همه بخش و ساحه‌های خوجگی خلق کار و فعالیت خویش را با احساس مسئولیت و حس بلند وطن‌دوستی براه مانده تا سال 2026 یعنی تجلیل 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای آبادانی و سازندگی را وسعت بخشیده نشانداد استحصالی را در همه ساحه‌ها افزون و برای پیشرفت وضع اقتصادی و اجتماعی ناحیه سهم ارزنده خواهند گذاشت. мавзӯи дигар корхонаҳои мавсимӣ ва доимамалкунандаи ноҳияи абдурахмони ҷомӣ дар соли сипаришуда тибқи меъёрҳои пешбинишуда маҳсулоти гуногун истеҳсол ва коркард намуданд. дар соли 2022 саноатчиёни ноҳия ния доранд ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро ба маротиб афзоиш диҳанд. абдурозиқи азиз гузориш медиҳад. гарчанде дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ корхонаҳои бузурги саноатӣ мавҷуд набошад, ҳам корхонаҳои мавсимӣ, пахшапурзакунӣ ва коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ дар истеҳсоли маҳсулоти гуногун ва таъсиси ҷойҳои нави кор барои сокинони маҳал мусоидати фаъол мекунанд. танҳо дар 2 корхонаи коркарди пахтаи ноҳия беш аз 200 нафар бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. ба ҳамин тартиб дар дигар корхонаҳои хурди саноатӣ низ шумораи зиёди шаҳрвандони ноҳия бо кору маоши қаноатбахш таъминанд. در ناحیه عبدالرحمن جمعی 18 کارخانه صنعتی فعالیت میکند. کارخانه کارکرد پخته است، کارخانه کارکرد استحصال آبهای تشنه‌شکن است، کارخانه کارکرد میوه است. рушди саноат дар ноҳия хуб ба назар мерасад, махсусан бо ҷалби васеи соҳибкорон ва шахсони алоҳида шумораи коргоҳҳои истеҳсолӣ зиёд гардида дар роҳи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ санъатикунонӣ бо суръати кишвар гомҳо гузошта мешаванд. дар заминаи тадбири мазкур бешубҳа вазъи иҷтимоии мардум ҳам беҳтар мегардад, зеро маҳз бо бунёди чунин коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ қонеъ мешавад. мо худ мушоҳида кардем ки даҳҳо нафар сокинони ноҳия дар чунин коргоҳҳо кор карда то 1500 сомонӣ маош мегиранд. аз 2007 корхона фаъолият кардестай. мақсад ки манамин ҷои бекор буд. мана 10-15 та цехҳои дару тиреза кардем, мана дуконҳо кардем, фаъолият кардестай. мардумо мана соҳиби кор шудагиянд, 60-70 нафар соҳиби ҷои кор шудагия кор карда гаштанд инҷо. тибқи иттилои шуъбаи иқтисоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ бо фаъолияти самараноку мунтазами корхонаҳои саноатӣ, истеҳсоли масъулаи бинокорӣ, иншооти пластикӣ ва дигар маҳсули ҳунарҳои дастӣ нисбат ба омори пешин қобили қиёс аст. муҳим он аст ки чунин маводи барои ташкилоту корхона ва сокинони ноҳия зарур бо сифати баланд дар корхонаҳои худӣ истеҳсол мешаванд. ҳасан бурраков наздик ба 2 сол боз дар корхонаи истеҳсол ва таъмири мебелҳои замонавӣ фаъолият мекунад. дар ин муддат аллакай устои моҳир гаштааст. мутобиқ ба табъи дили муштариён маҳсулоти гуногун истеҳсол ва пешниҳод менамояд. мизоҷони ин коргоҳи хурди саноатӣ кам нестанд. маълум мешавад ки мебелҳои истеҳсолшуда сифати баланд доранд ва солҳо барои истифода қарор хоҳанд гирифт. дар 4 коргоҳи истеҳсоли сангҳои ороишӣ, корхонаи истеҳсоли масъулаи бинокорӣ, дару тирезаҳои пластикӣ, корхонаи коркарди чӯб ва дигар коргоҳҳои ноҳияи абдурахмони ҷомӣ беш аз 300 нафар сокинони шаҳраки абдурахмони ҷомӣ бо шуғли ҳамешагӣ таъмин шуданд. абдурозиқи азиз, убайдуллои қодир, ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, ахбор.
با مقصد تامین حرکت معتدل نقلیات در راههای автомобилгарди ноҳияҳои води раш ва ноҳияи сангбор ҳамарӯза коргарони 7 муассисаи давлатӣ бо ҷалби 47 техникаву механизмҳои соҳавӣ 936 километр роҳҳои мошингардро аз барфу тарма тоза карда рафтуомади ҳаракати معتدل нақлиётро таъмин мекунад. гузориши Идигули Маҳмуд. дар тавозуни муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди минтақаи рашт ва дигар муассисаҳои зертобеи он 936 километр роҳҳо мавҷуд буда 294 километри онро асосан роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, 642 километри дигарро роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дошта, инчунин 117 адад пулҳои мошингузар бо дарозии 3816 метр ташкил медиҳад. дар масири шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ ба масофаи беш аз 300 километраи ноҳияҳои минтақаи рашт ва сангбор даҳо мавзеъҳои хавфноку тармафаро мавҷуд буда дар фасли зимистон ба ҳаракати мӯътадили нақлиёт то андозае монеа эҷод мекунад, зеро роҳҳои мошингард ва рафтуомад асосан қад-қади дарёи вахшу сурхоб ва хингоб сурат мегирад. зимистони имсола боришоти барф дар як қатор ноҳияҳои кӯҳистон аз қабили ноҳияи Нуробод, Рашт ва Сангбор дар рӯзҳои охир бештар ба назар мерасад. ин аст ки барои нигаҳдории роҳҳои зикргардида 7 муассисаи давлатӣ бо ҷалби 240 нафар коргар ва 47 адад техникаҳои гуногун тамға роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ шурӯъ аз деҳаи Луғур то сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон ва масири Лабиҷар Сангворро аз барф тоза карда рафтуомади мӯътадили нақлиётро таъмин мекунанд. роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ дар ҳудуди ноҳияи Нуробод беш аз 50 километрро ташкил карда ҳамарӯза коргарони муассиса бо ҷалби техникаҳои мавҷуда роҳҳоро аз барф тоза карда дар мавзеъҳои хавфноку тармафаро бошад коргарон вобаста шуданд то рафтуомади нақлиёт таъмин гардад. бо мақсади нигаҳдории ҳолати роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ дар ҳудуди ноҳияи Рашт коргарон бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ҳаракати нақлиёти боркашону мусофирбарро таъмин карда истоданд. ҳамзамон дар мавзеъҳои хавфноки шоҳроҳи байналмилалӣ коргарону техникаҳои роҳдорӣ вобаста шуда маводҳои зидди лағжиш ба қадри кофӣ захира шудааст то дар рӯзҳои боришоти барфи зимистон аз он истифода бурда шавад. дар ноҳияи назди сарҳадии Лағж ду муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард бо ҷалби 14 адад техникаҳои гуногун тамға ва 24 нафар коргарон нигоҳубини 114 километр роҳҳои автомобилгарди байналмилалиро ба зимма дошта дар мавзеъҳои хавфноки деҳоти Қушақба, Домрачӣ, Очиғалма, Сарғой ва Ағбаи Қарамиқ техника ва коргарон вобаста шуданд то рафтуомади мӯътадили нақлиёт таъмин карда шаванд. дар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияҳои Тоҷикобод ва Сангвор коргарони идораҳои маҳаллӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ҳамеша роҳҳоро аз сангу шағал ва барф тоза карда истоданд то рафтуомади нақлиёт байни дигар ноҳияҳои минтақа қатъ нагардад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. бинандагони гиромӣ, имрӯз барномаи иттилоотии ахбор бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем.